fikrim xursand ya. Ман 3 сол барои ту ҳама кора кардам. Дар набудани матис чӣ мекунӣ барои ман? хиёнат? Ира вақт нишон метавад. Суратиё чамда дастам гирьяош пеши назарам душанбеда аэропорта кетом нестайда барам ма бояд ғарибирам оча гирья накбас зиндагӣ пеш намерава ба оили ки якас ма мерам кор кунам то обод кунам зиндагира ма бояд бирам оча камби азам бигира донишгоҳам тамом кам диплом да даст ҷои кор нест гапгапи сумай оча тамоман савод дар кор нест билет да дастаёд рӯзи парвозам маниқ шид оча бас ки гирьяра ҷону ҷигарат ғариб шид зангои дум ба дум шид яке бардошт буд ба мазм гирья дорад зор мега баттир кай мерасм қичоқ кард ба бари рӯш оби дидаи ӯ резон буд дилам сӯхта гирьяҳош да оғӯши мара пазмон буд рӯзе фаҳмидӣ ман нестам гирья накун ту лайли ёдам кади зангам назад сурат ма нигоҳ кун майли пушкин ма ёд мекунам шамолои лави дарёта шишта қатӣ бачаҳо магазини сари кӯча оча ма ёд мекунам нонои гарми чакдонита ма ёд мекунам оча ғамхориму дӯстдорита марам ранги бачаи фалонӣ мехоҳам мошин дошам ғарибирам кор кунаму зан гираму фарзандошам гуфти гапои худат сиқ наша ин рӯзо мегузара агар хушбахшидӣ рафти қатит бигӣ бармишкара 2 соли донишгоҳа хатм кардам маошни зиндагӣ маҷбур кардеста бояд кунам завошни бояд билет бигирам ғарибӣ парвоз кунам оча ҷон бояд ман бирам зиндагира соз кунам дар тори мӯи сафеду садқа мешам оча ҷонам оби дидата нарезон ма и хел наметонам ма эҳтиёт чӣ мехом фақат битем дуо майли хай оча ҷонам панотон ба худо рӯзи парвоз оча ҷон нарезон оби чашмата намехом ба и ҳол бинам тоза бикун ашкота ман мерам ай ватанам алвидо тоҷикистонам алвидо хешу таборам алвидо эй оча ҷонам вақту соати якам омад бояд зан бигирам падарам ба сине расид бояд ки дам бигира ман бояд ғарибирам бояд ки кор кунам инҷа як модула маша бояд ҳазор кунам оча сахо хушам бики гарми оғӯшад мона ки садилои бачайти дард мекна тоҷикистона уҷара ғарибӣ меган мисли инҷа гарм нест хунагиш 50 градус хонаи модарат нест худта чӣ хел ҳис мекунӣ вақте ай ҳама дури 2 соле ки ғарибӣ сабр кун ту маҷбури ғарибӣ мешкана беҳуда нагуфтан ғарибо чӣ хеле боша набоша панотон